Салом алейкум бачаҳо. Созем танҷид. Мечтаи тоза ба қувват тайёр кардагем. Ранги дига устод таъриф намекунем расистки. Ҳамон мечира ана хитое мебурад, просто качествоам давомбайн дора. Ана ҳамёра ба качествои хуб тайёр кардагем. Касе желание дошта боша фурӯше иморо ина дорои экран мемонем. WhatsApp-ам дорам, метавонед тамосда бидоред. Ана бачаҳо нархаш 200 сомон аст. Кафолат дорад, дили пурқатӣ, гарантияш қатӣ. Иншоаллоҳ хизматам мекунад. Кӯшиш кинед, касе желание дорад метавонад нависа. Ҳамин чизҳо мисол барои ҳар яктаи шумо. Чемаи бози ҳамира навша мефурӯшанд ва корпуси ба қувват расистки гуфта пихнут мекунанд. 480 сомон аст. Қариб таи 500 сомон. Мо 200 сомон. 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ ад души гарантия метиҳем. Бовардорем ки хизмат мекунад. Хай, фақат лайк подписаться. Бачаҳо YouTube гузарен. Касе дар TikTok ай, TikTok дар мепартем 10,000 просмотр мегирад. Неки надидам якташ бигзара мисол ҳамин YouTube дар подписаться кунад. Ягон қӣ намешавад. Барои фоидаи худтон. Мо устогӣ ҳамин чизҳоро схемаша нишон додистам. Ҳамин чизҳоро нишон медиҳем ки ёд гиред. Ба дама дар кор нест. Алҳамдулиллоҳ донистам. Мо мехоҳем ки шумо донед. Баъд одамое ки мада менависем ки устогира нишон натед. Устогира нишон натед. Ин феълотонро партоед бачаҳо. Агар ман нишон натиҳам, урус нишон додистед дар ҳамон YouTube. Як кас дигар нишон додиста. Чимон мерасад, чимон намерасад ки мо ба хел мегирем. Барои касе дар TikTok ай марҳамат YouTube гузаранд. Ҳама хел чизҳоро мисол мо нишон тиҳем. Такш пишти. Короче, культурный ай. Иншоаллоҳ бардорам ки мавқутон бошад. Зинда бошед, ҳама каса дастгирӣ кунед. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Бошед.